агар муассисаи давлатӣ ё шахси воқеие ки зиёда аз 20 нафар коригар дорад, вай бояд 1 нафар шахси майбиятдоштаро ба кор қабул кунад, бо шарте ки вай ҳунари корӣ ки ба ҳамун муассиса дар кор бошад дошта бошад. Ин як. Дуюм, мутаассифона ин қарибе ки кор намекунад. Барои чӣ? Барои ин ки ду сабаб аст. Якум сабаб, биное ки дар он ҷо бояд шахси майбиятдошта кор кунад мутобиқ нест, яъне роҳрав надорад ё мебахшед ҳоҷатхонааш мутобиқ нест. Манами муҳити дастрас дар ҳамон муассиса мумкин набошад. Ин якум. Дуюм он аст ки шахси майбиятдошта дар як рӯз бояд 6 соат кор кунад. Ба кордиҳанда ин як проблемаи калон аст. Барои чӣ? Барои ин ки ин 6 соат кор, шахси майбиятдошта 6 соат кор кунаду шахси дигар 8 соат кор мекунад, ҳардуш баробар маош мегиранд. Барои ҳамин ин барои кордиҳанда ин каме мушкил аст. Мутаассифона як мушкили он аст ки ҳамон шахси майбиятдошта қариб ки ҳунар надорад. Мумкин вай то синфи 5-6 хондагӣ аст, лекин қобилияти корӣ дорад. Лекин чӣ қадр ки ман дар аввал гуфтам, мо суҳбати бо агентии шуғли аҳолӣ суҳбат кардем. онҳо гуфтанд мо омода ҳастем ки бо қадри имкон шахсони майбиятдоштаро бо кор таъмин кунем. Лекин мутаассифона худи шахсони майбиятдошта қарибе ки муроҷиат намекунанд. Сабаб дар чист? Сабабҳо якчанд сабаб аст. Якумаш унҷа дастрас нест ки шахси майбиятдошта то ҳамуҷое бубурояд. Ин яъне даст норасӣ аст. Дуюм, тарс аст ки оё мо қабул мекунанд, оё мо қабул намекунанд. Як намуди стереотип дар худи ҳамон шахсон аст. ман намегӯям ки умуман шахсони майбиятдошта кор намекунанд. Албатта кор мекунанд. мо таҷрибаҳои бисёр дорем ва пешравиҳои бисёр дорем. яке аз шогирдони мо ҳозир дар мактаби таҳсилотӣ ҳамчун психолог кор мекунад ва роҳбарияти худи ҳамон мактаб бисёр аз фаъолонакӣ ва корбарии худи ҳамин шахс беҳад хурсанд ҳастанд. Мутаассифона на он қадар бисёр ҷоҳо муҳити дастрас доранд. Барои ҳамин имрӯз каме мушкил аст. Агар масалан гирем якум ошёна роҳрав дошта бошад ва метавонад то якум ошёна баромада метавонад. Неки дуюм, сеюм ошёна барои онҳо беҳад мушкил аст. Барои ҳамин бисёри вақт кӯшишам намекунанд. Барои ҳамин аз ин сабаб корҷӯён бисёр аст, лекин бо ҷои кор таъмин кардан кам аст. бисёрш дар бораи худи он ҳуқуқе ки дорад бисёраш намедонад. беш аз ҳама ин дар ҳамин сатҳ корбарӣ кардан дар кор. Ин як. Дуюм, ман боварии комил дорам ки дар вақтҳои наздик давлати мо бештар ва ҷиддитар аҳамияти муҳити дастрас аҳамияти калон диҳад. барои чӣ? Барои ки ҳама чиз шахсан мана чӣ маъюб мекунад? ин муҳити дастрас. агар ман ба он ё ин бино ворид карда нашавам ё бо ин вай нақлиёт ворид нашавам, вай маро маҳдудият мекунад. агар дастрасӣ бошад, манам ҳамчун шаҳрванди оддӣ ки ба ҳама ҷо даромадаву фуромадаву мушкилиҳои ё пешравии худро ҳал карда метавонам бе ягон ёрдами шахси дуюм
манам маёб маро маёб намекунад. аз ҳамин лиҳоз ман боварӣ комил дорам дар ҳамин самт давлату ҳукумат бисёртар корбарӣ мекунад ва мо талоши инам дорем. хушбахтона он аст ки муҳтарам пешвои муаззами мо ки дар он конвенсияро ба имзо расонданд. ин як дастоварди калоне ки имрӯз давлати азизи мо пешравӣ кардааст.